салом алейкум ҳамдиёрон азиз, аъзоини гурӯҳи ангурӯ ва буғ. ба шумо ман ҳозир хонаи бадахшониро, хонаи бадахширо нишон медиҳам. як тамошо кунед. Чизе ки медонам ҳамро гап мезанам. Чизе ки надонистам дар комментарияи худатон илова кунед. Мана ин хонаи бадахшӣ 4 кунҷа ҳаст, 4 кунҷ дорад, 5 сутун доштааст. 1, 2, 3, 4, 5. судумҳо ба номи пайғамбаро, ба номи пайғамбар якташ, ба номи Фотима, ба номи Али, Ҳасан, Ҳусейн, ба номи пайғамбаро Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, Али, Фотима ва Ҳасану инаш Ҳусейн будааст. Ана дар боло 4 кунҷ аст. 4 кунҷ аст. ин чӣ маъно дорад, ман намедонам. 4 хона. 1, 2, 3, 4 бода дорун. 1, 2, 3, 4 бода 1, 2, 3, 4 боло равзана, яъне форточка. Форточка аз куҷое маҳкам кушода мешавад. 4 унсури табиат будааст. Ана замин, офтоб, обу ҳаво. ҳамин 4 кунҷ. ҳамин 4 тараф. ва баъд сурфаҳо гирифта шудааст. ман замин поён ва сурфа ҳаст. инҷо ҷои занако хӯрок мепухтанд. инҷо ҳо дар пушти ҳамин сим будааст. дар ҳамин вай симе ки ҳамин форточкаро кушода мепушиданд. хӯрок мепухтанд, нон мепухтанд. вақте ки дуди ҳезумошон ки тамом мешудааст, баъд ҳамон равзаная ҳамунҷо сим будааст, мекашидиянд, унҷа маҳкам мешудааст то гармӣ берун наравад. ва ҷавонҳо гирди ҳамон дегдон гӯем, чақдон гӯем чӣ бошад ҷамъ мешуданд, пояшонро монда курпа пушта хоб мерафтанд то арақ карданашонро ва ягонташ касал набуданд. ин ҳозир нест, ин чанд солаҳо пеш. ин тарафро ба гумонам тарафи мардҳо бошад. ин тараф инаш тарафи мардҳо. аз мобайн албатта парда дошт. мана ҳамин хел хонаи бадахшӣ будааст. мана хонаи бадахширо ҳам дидем. ҳамаш аз чӯб сохта шудааст. як бори дигар нишон диҳам. ман ин марказаш, ҷое ки равзана дорад, яъне форточка дорад боло. ана ҳамдиёрони азиз, ба шумо нишон додам. кадом ягон гапи ганда нависад, комментари ганда нависад, ман вайро заблокировать мекунам дар ҳамин гурӯҳ. ин урфу одати яке аз қавмҳои тоҷики мо, тоҷикистони мо, яъне бадахшониҳо мебошад. дар паноҳи худо бошед.